хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 21 феврал дар Паём ТВ. дар моҳи январи соли 2023 ҳаҷми гардиши молу маҳсулоти Тоҷикистон $505 миллион ташкил додааст, ки 12.5% камтар дар муқоиса бо ҳамин моҳи соли 2022 мебошад. бино ба гузориши агенти омори ҷумҳурӣ, дар моҳи январи соли ҷорӣ ҳам содирот ва ҳам воридоти молу маҳсулот ба ҷумҳурӣ коҳиш ёфтааст. дар ин давра аз Тоҷикистон ба маблағи умумии $120 миллион молу маҳсулот содир шуд, ки 10.8% камтар нисбат ба моҳи январи соли 2022 мебошад. дар моҳи январ ба Тоҷикистон ба маблағи $385 миллион молу маҳсулот ворид шудааст, ки 13.1% камтар нисбат ба моҳи январи соли 2022 аст. зиёда аз нисфи содирот аз маҳсулоти минералӣ, семент, маъдан ва консентрат, нерӯи барқ ва ангишт, 21% аз фулузот, металлҳои арзон ва маснуот аз он, 15% аз маҳсулоти насоҷӣ ва маснуот аз он иборат мебошад. ҳиссаи гурӯҳи молу маҳсулот дар сохтори воридот нисбат ба як сатҳ буда, ҳеҷ кадом аз он ба нишондиҳандаи 20% намерасад. нисбатан зиёдтар маҳсулоти минералӣ, маҳсулоти нафтӣ, гази моеъ, ангишт, маъдан, консентрат ва ғайра ба андозаи 17%, мошин ва таҷҳизот 13.1%, маҳсулоти растанӣ, биринҷ, чой, қаҳва, сабзавот, мева, полезӣ, гандум ва дигар зироати ғалладона 9.3% аз хориҷи кишвар ворид карда шуданд. воридот аз содирот ба маблағи $265 миллион, яъне 3 баробар зиёд будааст. беш аз 28 000 соҳибкор дар Тоҷикистон тарки фаъолият кардаанд. соҳибкорон санҷиши зиёд ва гаронии андозро аз сабабҳои асосӣ медонанд. намояндагони Кумитаи давлатии сармоягузорӣ вазъро ба набудани маърифати молиявӣ рабт доданд. аммо худи соҳибкорон фоизи баланди қарзҳои бонкӣ, монополия ва набудани рақобати солим дар бозор андози зиёд аз мушкилоти ҷиддии тиҷорат дар Тоҷикистон медонанд. дар гузашта созмонҳои байналмилалии молӣ шароити бади соҳибкоронро дар кишвар ошкоро танқид карда буданд. дар ҳамин ҳол гапи худро масъулин меёбанд. яке мегӯяд маърифати иқтисодии соҳибкорон паст асту бо ин сабаб зуд муфлис шуда тарки кор мекунанд. дигаре мегӯяд аксар соҳибкорон шева ё тарзи кори худро дигар карданд. аз ҷумла аз фаъолият бо патент ба шахси ҳуқуқӣ гузаштанд ва дар натиҷа омори соҳибкорони инфиродӣ кам шуд. мақомот мегӯяд имсол ба соҳибкорону сармоягузорон имтиёзҳои зиёд доданд ва санҷиши тоҷирон аз 27 ба 23 адад поин омад. соҳибкорон мегӯянд имтиёзҳо чандон сабукӣ надод, чун пурра риоя ва назорат намешаванд. ҳоло дар Тоҷикистон беш аз 340 000 кас ба соҳибкорӣ машғуланд. мақомот мегӯяд қисми аз ин афрод ба воситаи шаҳодатномаи соҳибкорӣ ё патент кор мекунанд ва боқӣ монда роҳбарони хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳастанд. садҳо нафари дигар ба мушкилоти зиёде ғӯтидаву дар фикри бастани тиҷорати худанд. бонки миллии Тоҷикистон аз афзоиши ҳаҷми қарзҳои хабар дод, ки ба соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти кишвар дода шудааст. тибқи додаҳои бонки миллӣ, ҳаҷми умумии қарзҳои соли гузашта додашуда 14 миллиарду 400 миллион сомонӣ, ҳудуди 1 миллиарду 350 миллион долларро ташкил додааст, ки нисбат ба соли 2021 700 миллион сомонӣ бештар мебошад. аз ҳаҷми умумии қарзҳои додашуда 39% ба бахши истеъмолӣ, 16.9% соҳаи кишоварзӣ, мутаносибан беш аз 10%, 3.5% сохтмон, 1.7% нақлиёт ва 4.2% ба дигар соҳаҳо рост меояд. аз ҳаҷми умумии қарзҳои додашуда 36.6% ба соҳибкории истеҳсоли марбут буда 5 миллиарду 300 миллион сомониро ташкил дод. ҳамзамон аз ҳаҷми умумии қарзҳои дар ин давра додашуда 61% ё 8 миллиарду 800 миллион сомонӣ ба соҳибкорон дода шудааст. қарзҳои хурдӣ додашуда 10 миллиарду 500 миллион сомониро ташкил дода, нисбат ба соли қаблӣ 14.3% зиёд мебошад. фоизи миёнавазни қарзҳо дар соли сипарӣ гардида бо пули миллӣ 23.3% ва бо асъори хориҷӣ 12%ро ташкил дод, ки нисбат ба соли 2021 бо пули миллӣ 0.6 банди фоизӣ ва бо асъори хориҷӣ 1 банди фоизӣ кам аст.